ассалому алайкум бардурои азиз, ҳама каса созоин хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз бардурои азиз чихеле ки дар рӯи экран десен 18 декабри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомону 50 дирам. 1000 рубл 120 сомону 50 дирам шидагиай. Дар имрӯза видео бардурои азиз бо диққат мара гӯш ки ма чира гап мезанам, ма да чӣ рӯй кардагиян. Мошини Мерседес 600 астаи хонаҳои заминӣ сар мешаваи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. Квартираҳои арзон гӯш кунем бардурои азиз. Квартираҳои арзон астаи дар ноҳияи Данғара, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғани Пешина. Қызиқи видео ҳамия ки якомната квартира аста 145 000 сомониш мега. Бардурои гарибон шумо метавонед ки якомната квартираро 1 миллион 198 000 рублда бихарен. Бардурои азиз видеоро тамошо кунед, лайк абжихен, меҳмон бошен, подписатсия кунед. Ана ки мирем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, илабай, мошиноро диде? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардурои азиз, аки бачаи ачкидор навора сар мекуна, бо диққат гӯш кунен. Агар ҷои кор дабошен, лайк абжиқен, ба мондагиша хона да тамошо мекунен. бардурои азиз, сар мекунем ай мошини фурӯшӣ Мерседес 600 будай, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин, мотораш 4 бардурои азиз, камрасходай. коробкаш автомат, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунан, 4 та балони нав задагӣ, краскаш бардурои азиз умуман сӯхтагӣ нестай мега. хадавоиш 100% будай, аккумулятори нав задагиян, сиделниё лифт дора, абагрев сиделни доштай, 4 дар электропакет, оинаҳош бардурои азиз диққаватаҳай. ним трезои мисол дидесен диққавата будай. адрес бардуро шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина, нарша гуфта ки 58 000 сомонӣ бугӯ. 58 000 сомон бардурои азиз нархиш будай. арзон мешава агар ягон мисол Opel боша, болои суман битен мешидай. ина пули урусчам навистагим дар бар экран 58 000 сомон нархи тоҷикиш. агар ягон Opel мисол арзонтар дошта бошем, болои суман битен мешава. бардурои азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. як квартираи арзон гап мезанем ай шаҳри Ҳисор. бо диққат гӯш кунем бардурои азиз, як квартираи арзон мо дар рӯй кардагиян. квартира десен қарордора дар шаҳри Ҳисор, пеши стадиони Навда. дом 7 этаҷаи бардурои азиз, доми нав, доми новостройкаи, ремонташ зурай бардурои азиз. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 38 квадратай бардурои азиз, 38 квадратни метрай. ремонти квартира бардурои азиз нав кардагӣ замонавиай, масъалаи ову суеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. дӯстони азиз, квартира ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. нарша гуфта ки 285 000 сомонӣ бугӯ. марҳамат бардурои азиз, квартира дар шаҳри Ҳисор, пеши стадиони нав, як хонага 5 этаж, 285 000 сомонӣ. касе харидор бошен, масъалаи сумаш қатӣ бо арзон мекуна. номерош ватсапам дора. бардурои азизам, ай ҳамат хоҳиш мекунам як дона лайкира барои пешравии мо биҷиқен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дора дар шаҳри Душанбе, наздикии пост, наздикии бозори Корвон. қариб 5 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидориш кардагӣ, 2 хонааш ремонт дошта бардурои азиз. қариб 5 сотиқ замин, 3 дархона бардурои азиз, 2 хонааш ремонт дора.
кухни бания дар даруншай Auschwitz мега 24 соат ҳастай мақсад мушкилӣ нест Auschwitz мақсад бидай ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ берани хона да ошхона бания ҳоҷатхона ҳезмхона ҳамаи чӣ доштай нархи хонара гуфта ки 300,000 сомонӣ бугӯ 300,000 сомон бардуи азиз харидори аниқ бошем бо муомила мешава маълумотша дар бар экран нависагим номерои Тоҷикистон шамастай номерои Россияшда WhatsApp дора занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз мегзарем ба 4 элони имрӯза касе ки ай шаҳри ваҳдатем бо диққат мара гӯш кунед хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат деҳаи салим савхоз ай стансия 7 километр дурай айраи калон 200 метр дурай 10 сотиқ заминай ҳамагӣ 4 дар хона кардагӣ 2 хонаш тайёрай 2 хонаи дигааш ним тайёр будай Auschwitz мега ҳастай ҳуҷҷатҳои 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ берани хонада бания ва ҳоҷатхона доштай нархи хонара бардуи азиз 160,000 сомонӣ гуфта бугӯ 160,000 сомон касе харидор бошем бо савдо мешава номерои Тоҷикистон шамастай номерои Россияшда WhatsApp дора занг бизанед хонаи арзон ай шаҳри ваҳдат бихарен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара тарафи Себистон гӯш кесем бардуи азиз квартира дар ноҳияи Данғара тарафи Себистон да будай наздики баҳри Кабудда наздики баҳри Кабуд бардуи азиз дом 4 этаҷаи 2 хонагай 3 хонагаш кардагияне ки 2 хонага квартира будай ана 3 хонагаш кардагиян дар якум этаж қарор доштай 70 квадратай бардуи азиз 70 квадратни метрай ремонти хона замонавӣ гуфтагиай ана соҳиби квартира мақсад ремонташ мушкилӣ нест ҳамаш 100% Auschwitz ҳам ҳастай ҳуҷҷатҳош ҳам 100% будай бардуи азиз нархи квартирара 145,000 сомонӣ гуфтаг бугӯ 145,000 сомон бардуи азиз касе харидор бошем бо арзон мешава номерои Тоҷикистон шамастай на номерои Россияш тамастай бардуи азиз номерои Россияш WhatsApp дора чихеле ки гуфтам квартира дар ноҳияи Данғара тарафи Себистон 70 квадратай бардуи азиз нархиш 145,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,198,000 рубл мешидай касе ки бардуи азиз ай Россия мара навистардем ки квартира арзон шава аз ноҳияи мисол Данғара бимонед ина бардуи азиз мо да якта арзон рӯй кардан марҳамат мисол касе ки харидор бошен занг бизанен маслиҳат кунен агар бардуи азиз шумо ҳам ягон реклама дошта бошен замин хона квартира мошин чизе ки барои реклама дошта бошен нами болои видеора нигоҳ кунем бардуи азиз номерои ман ҳастай дар WhatsApp шурӯъ кунем ва барои харидорҳо рекламаш мекунем бардуи азиз ана видео давом дорад тамошо кунед баъдаи ана квартира бо дига хел хона квартираи арзона гап мезанем бардуи азиз и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай дар якум микрорайонаш дом бардуи азиз домои пешина квартира ремонт доштай ана соҳиби квартира маълумот додагия ки якхонага дар якум микрорайон дар 3 этаж пеши чашма срочни бардуи азиз фурӯхта мешидай нархи квартира 185,000 сомонӣ мега 185,000 сомон бардуи азиз арзон мекуна намекуна навистагӣ нест касе харидор бошем бардуи азиз числаи видеора нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанем бардуи азиз агар тамошо кардеса бошен лайка аёто наброрен ва дар ҳамин видео як комментария фасона бинависен бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат наздики бозорчаи Глистон якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратай дом новостройка квартира ремонти миёна дорад соҳиби квартира маълумот додагия ки хона дар пеши остановка маршрути 1 40 квадратай дар 4 этаж қарор дорад ови гарми хинукш ҳастай
термоси 80 литра доштай бардуи азиз, қолин кухни гарнитурам доштай, средний ремонт дора, ана фавран фурухта мешавад, алиш фақат ба спринтер ё мерседесҳои 222. саволҳои беҳуда натен гуфтага бардуи азиз, касе харидор бошен ба савдо мешава, садиқ магазин, балниса, маршрут магазин 24 соат ҳастай. нархи квартира 180 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен. беҳуда занг назанен гуфтаги анеки. бардуи азиз мегзарем ба 8 мелони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. бисёри бардуро дар видеои пешина дар комментияраш нависта буданд ки анака квартира арзон ай шаҳри бохтар шава бимоне. бардуи азиз ин амози ай шаҳри бохтар квартирара гап мезанем. шумо аз ки ҷо мисол хона квартиратон дар кора комментияре ҳами видеода бинависе. ма дар видеои дигари насиб шуа мисол арзон барои шуморо реклама мекунам. ин квартира дар шаҳри бохтара, яъне ки хурғани пешина, якхонага квартира дар 1 метр қародура 45 квадрат, кӯчаи Ламанос. домои пешина квартира ремонт дошта бардуи азиз. соҳиби квартира маълумот додааги ки хона дар шаҳри бохтар, кӯчаи Ламанос да қарор доштай, нархиш 240 000 сомонӣ. 240 000 сом бардуи азиз. касе харидори аниқ бошен, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен, қад соҳиби квартира маслиҳат кунед. ханам хеле бачаю чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза бовар ки қартиқом қариб маҳкам шава ине ки дар ҳами видео. хай мисол чӣ хеле ҳаво ханакаи сусу мегарди, ана ханаки таъсират мекунада. як видеои урӯзинада гуфтам ки омади хушомади лайкакота бибинам, ба и бародар нависай ки бародар и ханакиё да дарди сарта набинам. бародар и ханакиё да мега дарди сарта набинам. гап нест бардуи азиз. хай ҳамеша кисиҳотон пири пил бошава, ягон кофе гарма қариб боша. ин кофе мехӯри бо камтар ҳами танат гарм мешава, зурайда охи. бардуи азиз, аз ки ҷое ки хонаҳои арзон, квартираҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошо нагуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай бардуи азиз, дастгирии шумо фақат ҳам як дона лайки беплая, як комментияре фасон. як комментияре бинависем бардуи азиз. агар ман мехонам комментияратон фасон бошад, дар видеои дигари рекламатон мекунам. ҳатман як дона лайк, як комментияре бинависем бардуи азиз дар ҳами видео. ана дӯстони азиз, касеро мефора ки видеои маро якимин шида тамошо кунам, мисол ман ҳар видеомда мумкин бугум, ана касеро мефора ки мисол видеои ман ҳамуда бирава, бардуи азиз бисёр подписатсия кардагӣ нестем, баъд дар комментияра менависем ки ака гиҷогу минаветовӣ. барои ҳам бардуи азиз ҳами подписатсияра биҷиқен, зангулачараологӣ дамонен. ҳозир ман мисол нишон метавам. ҳами подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонен. кае ки ман видео мекунам, шумо да мерава бардуи азиз. пропускат намекунен. агар хонахар бошен, мошинхар бошен, мисол квартирахар бошен, ай ҳами видео иншоалло ки як ана ма сабаб мешавам, мумкин соҳиби як квартира, соҳиби як мисол замин, соҳиби як мошин ё квартира бошен. дӯстони азиз, барои ҳамун подписатсия, як дона лайк, як комментария бинависен. хаяк гапҳо ҳамун гап. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.